газ ва бензин дар Тоҷикистон арзон шуд. Ҳафтаи равон дар Тоҷикистон поён рафтани нархи газ ва бензин ба назар мерасад. 1 литр бензини нави АИ-92 акнун 9 сомону 50 дирам арзиш дорад, ки нисбат ба моҳи пештар 1 сомон ё 1 сомону 50 дирам арзонтар мебошад. ҳудуди 1 моҳ пеш 1 литри бензин 10 сомону 50 дирам ё 11 сомонӣ арзиш дошт. Бензини нави АИ-95, ки пештар 11 сомонӣ буд, акнун 9 сомону 90 дирам фурӯхта мешавад. Коршиносон сабаби поён рафтани арзиши сӯзишвориро ба каме пасттар шудани қурби доллар нисбат медиҳанд. Айни замон $100 1012 сомонӣ арзиш дорад. хотиррасон мешавем, ки маводи сӯзишворӣ ба Тоҷикистон асосан аз Русия ва Қазоқистон ворид карда мешавад ва паст ё баланд шудани арзиши асъори хориҷӣ ба нархи он таъсири назаррас дорад. аммо тавре коршиносон мегӯянд, боло рафтани қурби рубли русӣ нисбат ба сомонӣ дар оянда метавонад боиси боло рафтани нархи сӯзишворӣ гардад. тибқи маълумоти хадамоти гумрук, аз оғози соли 2025 ба Тоҷикистон зиёда аз 154 000 тонна бензини нави АИ-92 ворид карда шудааст. Тақрибан 86% маҳсулоти нафтӣ аз Русия ва ҳудуди 90% он гази моеъ аз Қазоқистон ворид мешавад. яке аз воридкунандагони асосии газ ва бензин ширкати Газпромнефт Тоҷикистон аст, ки ҳудуди 45% бозори маҳсулоти нафтиро зери назорат дорад. Пардифен ҳаб ҳангоми дарди сардарди буғум ба дандонҳо тавсия дода мешавад. Пардифен аз ширкати Вегафарм. Пардифен ҳабро аз дорухонаҳо пурсун шавед.